ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. манзури шумост. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. бо вуҷуди рӯйдодҳои наҷибу фараҳбахш мутаассифона ҷой доранд ҳолатҳои ҷиноятие ки бо содир гардиданд аз тарафи ин ё он шахс ҷомеаи моро доғдор сохтанд. ин лаҳзаҳо имкон доред оиди баъзе аз ҷиноятҳои содиршуда ва фаъолияти милитсияи вилояти суғд шинос шавед. дар студия акбар шарифзода сархати хабарҳои барномаи имрӯза чунин аст. милитсия қотили бародарро дастгир намуд. ҷинояти одамкушӣ дар ноҳияи Спитамен. 5 нафар ноболиғ дар Конибодом маблағҳои терминалҳои пулгузарониро тасарруф намуданд. куҷост масъулияти падару модар? пушаймонӣ аз кирдор ва бозгашти сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов ки фиреби террористонро хӯрдааст, ӯро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намуд. милитсия мехоҳад маърифати ҳуқуқии ҷавононро баланд бардорад. вохӯрии роҳбари мақомот бо донишҷӯён. шарҳи ин ва дигар ҳодисаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. акаву додар ва апаву хоҳар бо ҳам на танҳо пайванди хунӣ доранд, балки миёни онҳо алоқамандие вуҷуд дорад ки бояд дар ҳама ҳолат такягоҳ ва пуштибони ҳамдигар бошанд. мутаассифона аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҳолатҳое ба қайд гирифта мешавад ки муноқишаи миёни бародару хоҳарони ҳамхун ба ҷиноятҳои вазнин аз ҷумла куштор анҷомида бошад. гузориши аввалини барнома ба шумо дар хусуси куштори бародар аз дасти бародар дар ноҳияи Спитамен маълумот медиҳад. вақте миёни аъзоёни оила номуросоӣ ва муносибати дурушт ҷой дорад, ҳамеша фазои носолим муҳити хонаводаро иҳота мекунад. дар ҷамоати деҳоти тағояки ноҳияи Спитамен бародар аз дасти бародари ҳамхуни худ ба ҳалокат расид. заминаи ин ҷинояти даҳшатноки гӯшношунидро маҳз ҳамин гуна ноэҳтиромӣ нисбати якдигар гузоштааст. шаҳрванд Олим Юқубови 47-сола дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар суроғаи ҷамоати деҳоти тағояк кӯчаи Султонов аз ҷониби бародараш Раҳматов Акмал Юқубович соли таваллудаш 1967 бо роҳи буғӣ кардан ба ҳалокат расидааст. муноқиша миёни бародарон ба сабабҳои моддию иҷтимоӣ робита надошта, ҳангоме ба вуқӯъ пайваст ки бародари калонӣ Акмал Раҳматов ба хонаи додараш ки ба тӯи писараш омодагӣ медид бо мақсади ёрӣ расонидан омадааст. дар ҳамон замон соҳибхона Олим Юқубов дар ҳолати мастӣ қарор дошта бо писараш мунозира дошт. баъдан миёни бародарон муноқиша сурат мегирад. мо аз гиребони якдигар гирифтем. ба ӯ гуфтам ки то ба кай маст мегардӣ ва ӯро кашола кардам ки афтид. бо дастонам гулӯяшро маҳкам доштам. буғӣ карда беҳолат гардонидан ва минбаъд дар сутун бо арғамчин бастани ҷисми бемадори додари дар ҳолати ғазабу майзадагӣ қарор дошта ҳаракатҳое мебошанд ки гумонбаршуда Акмал Раҳматов иҷро кардааст ва ба марги бародараш анҷомид. маълумотҳои мазкур дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ ошкор шудааст. иштирокчиёни ҳодиса дар аввал ин далелҳоро инкор намуда бошанд ҳам мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Спитамен маълум карданд ки дар ҷасад нишонаҳои марги маҷбурӣ дида мешавад ки ахиран тасдиқи худро ёфт. вақте дар кирдори шахс аломатҳои таркиби ҷиноят ҷой дорад, ҷавобгарии ҷиноятӣ ногузир аст. аз рӯи ҳодисаи одамкушӣ нисбати Акмал Раҳматов бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. чорабиниҳои оперативии милитсияи шаҳри Конибодом гиреҳи дуздиҳои бисёрлаҳзаинаро ошкор намуд ки дар содир намудани он 5 нафар ноболиғ гумонбар аст. шикастани терминалҳои пулгузаронӣ ва тасарруфи маблағи он аз кирдорҳоест ки ноболиғон дар ҳайати гурӯҳӣ шабона содир намуданд. шикастан ва корношоям кардани терминалҳои пулгузаронӣ барои телефонҳо ва тасарруфи хазинаи он дар ҳудуди шаҳри Конибодом аз ҷиноятҳоянд ки аз тарафи 5 нафар ноболиғ содир шудааст. давоми як ҳафтаи охири ин ноболиғони чапдаст ки ҳама хонандаи мактаб ва ҳамсинф ҳастанд 7 лаҳзаи дуздӣ содир шудааст. зарари расонидашуда бо назардошти корношамкунии таҷҳизот ва пулҳои нақд наздик 14 000 сомониро ташкил медиҳад. ноболиғон бо маслиҳати пешакӣ шабона дуздиҳоро содир намуданд. дар ҳайати гурӯҳ баъди соати 24 ҷоеро интихоб менамуданд ки терминалҳо гузошта шудааст. бо истифода аз олоти оҳанӣ монитори таҷҳизотро шикаста
пулро тасарруф мекарданд. Boyca katiki bir de. Baba Murat katipdem. Baba Murat ma yakınlaşkansa Baba Murat adırnaş pule girip rafte. ба чунин амали доғоваранда мумкин буд ин наврасони 17-сола олуда нашаванд. агар падару модар дар тарбияи онҳо бепарвоҳӣ зоҳир накарда, ӯҳдадорӣ дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд муқарраршударо ба ҷо меварданд. ҳолати кора бинед ки рӯзи шаби 21 қишлоқи кӯчкаки аз маркази ҳамин ноҳия аз маркази шаҳр чӣ қадар қариб 12 километр дур аст, рафта ҷиноята содир мекунанд, аммо банкомата мезананд, пулша гирифта наметавонанд, шаби ояндаша баъди соати 23 рафта ҷиноята такроран содир мекунанд. 8 ҷиноят. ягон падару модаре пайдо нашуд ки дар байни шумо ки гап занад писарам биҷода будӣ, чӣ кор кардӣ, шаб ҷои хоби фарзандотонад ақаллан даромада нигоҳ намекунед ки фарзандони шумо ҳастанд хона ба ё нестанд. ман ин хонаро хон мерам ин дигар хона хон мерам. худ брондрафтаги ман фаҳмидагим ман худам ронандаи такси рӯзаш корам будагӣ. оянда ин коро накунад пеша мегирем худохоҳад тарбия метем. баъди каҷрафтории фарзандон ва доғдор гаштани шахсияти онҳо баҳона пеш овардан ба ғайр аз худсафедкунӣ маънии дигар надорад. ба иттилои тафтишоти пешакӣ, ноболиғон барои иҷрои дуздӣ аз автомошини падари ноболиғ Шоҳбек Кимсанов истифода намуданд. чӣ гуна сабукрафт дар ихтиёри ноболиғони чапдаст қарор гирифт ва чаро шабгардии фарзандонро волидайн пешгирӣ накарданд? аз саволҳое мебошанд ки ҷавобаш ба зиммаи волидайн аст. аз рӯи далели дуздӣ нисбати 5 нафар ноболиғ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз, ҳамзамон барои бемасъулиятӣ дар тарбияи фарзанд нисбати волидайни онҳо бо моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳои сабукидиҳандаи ба мисли пушаймонӣ аз кирдор ва худиқрорӣ мавҷуд аст ки нисбати нафарони дар ҷиноят гумонбар таъин мешавад. Раъно Ҳасановаи 38 сола сокини ноҳияи Ҷабор Расулов ки нисбаташ барои иштирок дар муқовиматҳои мусаллаҳонаи дигар давлатҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида буд, дар натиҷаи бурдани корҳои фаҳмондадиҳии мақомоти милитсия ба ватан баргашт ва аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод гардид. даҳшати амалу рафтори пайравони ҳизбу ҳаракатҳои хусусияти экстремистӣ террористӣ дошта на танҳо барои як минтақа балки барои тамоми сайёра хатар дорад. ҳастанд шаҳрвандоне ки фореби таблиғотчиёни ин гуна иттиҳодияҳои ҷиноятиро хӯрда ба доми гумроҳӣ афтиданд. наҷоти чунин гумроҳшудагон ва ба ҳаёти осоишта баргардондани онҳо самти афзалияноки фаъолияти мақомоти корҳои дохилиро ташкил медиҳад ва борҳо тавассути гузоришҳои телевизионӣ саргузашти талхи чунин фиребхӯрдагон ки бо мусоидати мақомоти милитсия аз банди зулму номуродӣ раҳо ёфтанд намоиш дода шудааст. ҳафтаи равон аз тарафи кормандони раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ шаҳрванд Ҳасанова Раъно Қаҳрамоновна соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷабор Расулов бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ аз қасди иштирок дар ҷангҳои давлати Сурия даст кашида ба ватан баргашт. айкадагӣ мисол корому пушаймон шудем, уҷа ҳамаш дурӯғ буда, мисол ки мерава аввал ҳамаш ваъдаошон хубай, баъд уҷа рафтай ва ай ваъдаошон ягонташ чӣ намекунад, ҳамаш дурӯғ гап мезананд, хеле чиз нестай. барои ҳамин ма пушаймон шудам. баъд коргарои ҳамун милитсия қатъи связда биромадам, ино гуфтанд ки агар ту биёи хохиши худ мо ёрдам метем туда. ба ма ай аввал тарсида будам, рости гап омаданӣ набудам. ба ино гуфтанд ки не гуфт чӣ накун, мо ёрдам метем туда. баъд ма қатъи ами коргаро қатъи гап задам, чӣ кардам, омадам ба хохиши худам, ай Миср мара роӣ кардан, иҷа душанбе мара қабул кардан, савол ҷавобам кардай, ҷавобам додай. раҳмат барои милитсиё, коргарои милитсиё, барои ҳамин президент мо ки ҳамон хеле шанс дода, мисол мо ранги мо бисёр одамо гумроҳ шудагиай. ба доми ифротиён афтидани Раъно Ҳасанова дар муҳоҷирати меҳнатӣ ба вуқӯъ пайваст. соли 2015 бо як нафар ҷавони тоҷикистонӣ шинос гардида хонадор мешавад ва бо даъвати ӯ мақсад мегузоранд ки ба Сурия раванд. муаммоҳои дар давлати Туркия пайдо шуда монеъ мешавад
که آنها به مقصد خود برسند. شوهرش در نتیجه همکاری مقامات حفظ حقوق ترکیه با تاجیکستان دستگیر و عاقبت به جوابگری جنایتی کشیده می شود. سرنوشت از این هم سنگین‌تر نصیب قهرمان گزارش ما میگشت اگر سر وقت خطای خود را درک نمیکرد. با مساعدت کارمندان مقامات کارهای داخلی رعنو حسنова به زادگاه نزد اهل اویلا صحت و سلامت برگشت و اکنون با شکرگزاری از فضای آسایشته وطن خوشحال است که گناهش بخشیده شده میتواند در آزادی نزد پیوندانش باشد. qaytib kelganiga juda xursand bo'ldik. Mana qo'shnilar hammamiz. از بازگشت رعنو ما خویشاوندان به نهایت خوشحال شدیم. رحمت به پرزیدنت جمهوری و مقامات دولتی که گمراه شدگان را به راه راست هدایت نموده گناهشان را عفو میکنند. اکنون باید عقلش را کار فرموده راه درست زندگی را انتخاب نماید. ish topib ishga kirib mana shu yerda ishlab ketadi endi. katta hukumatlarga rahmat. برای گناه خواهرم را بخشیدن و او را به حیات سالم برگردانیدن منت دارم. گمراهی و شامل گردیدن جوانان و اشتراک آنها در مقاومت‌های مسلحانه دیگر دولت‌ها هرچند از روی طلبات کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان اساس جوابگری جنایتی را تشکیل دهد، قانونگذاری معیارهای در همین کدکس جای داده است که در صورت اختیاراً برگشتن و در کردار شخص موجود نبودن دیگر ترکیب جنایت از جوابگری جنایتی آزاد می‌شود. با مقصد پیشگیری کردارهای ضد حقوقی از طرف شهروندان جمهوری در حدود دیگر دولت‌ها از جمله جمهوری ازبکستان، مقامات کارهای داخلی در نزد گذرگاه‌های سرحدی کارهای ترغیباتی را براه مانده است. صحبت و ملاقات و دادن دستورهای حقوقی به شهروندان عزم سفر داشته به آن خاطر است که مناسبت‌های دوستانه تقویت یابند. راهبران فرزانه دو کشوری به هم دوست و برادر تاجیکستان و ازبکستان زمینه مساعد فراهم آوردند که دوستی این دو ملت از نو گسترش یابد. برداشتن مانع‌ها و از نو برقرار کردن رفت و آمد آزادانه شهروندان به هر دو جانب امکان می‌دهد که تاجیکان و ازبکان دو ملت به هم دوست و برادر که از دوری‌های تاریخ، رسم و آیین و عنعنه‌های مشترک داشتند باز مناسبت‌های خود را قوی‌تر گردانند. از بازی که راه‌ها گشوده شدند به تاجیکستان هر روز می‌آیم. خوشحال از آنم که مناسبت دو دولت بهتر گردید. شرایط فراهم گردیده به ما صاحبکاران امکانیت خوب می باشد. در حدود تاجیکستان به کجایی که نرویم احتراممان را به جا می آورند. همه ازبکستان و رفتم شدم این دویم بار ناز گذشتم شدم. امروزها رفت و آمد شهروندان تاجیکستان و ازبکستان با میل خواهش آنها آزادانه صورت میگیرد. حکومت‌های هر دو جمهوری شرایط فراهم آوردند که مناسبت سیاسی، اقتصادی و تجارتی و علمی و فرهنگی بین دو ملت رشد نماید. قوی‌تر گشتن دوستی دو ملت تا اندازه به شهروندان هر دو کشور وابستگی دارد. شما می‌خواهید که به دولت جمهوری ازبکستان آیید؟ چطوری که ما آگاه یافتیم در دولت همسایه با آینه‌های سیاه خیره کرده شده автомашина اجازت نیست در آنجا. برای همین شما که با این نقلیات خود با دولت همسایه گذشتنید معماها برای شما پیدا شدنش ممکن است. این خیلی قانون برندگی باشد من نمیرم، گشته میرم خوبترش و دیگه ماشینم میرم، قانون رو ویران نمیکنم. پیش از همه رعایت قانون‌های عملکننده دولت‌ها و احترام به رسم و آیین و عرف و عادت ملت‌ها هنگام سفر به جانب‌ها زمینه واقعی تحکیم دوستی را می‌گذارد. با همین مقصد کارمندان مقامات کارهای داخلی در نزد گذرگاه‌های سرحدی به شهروندان عزم سفر داشته صحبت‌های توصیه‌ای می‌گذرانند که به مقصد موافق است. محترم راننده، شما به جمهوری ازبکستان سفر کردید. از شما خواهش می‌کنم که قانون قاعده‌های جمهوری ازبکستان رعایت کرده قاعده حرکتی راه را رعایت کنید، راننده با اعتبار باشید، حرمت احترامی شهروندان ازبکستان را به جا آورید، صورت حرکت را بالا نکرده در دوره قانون قاعده ازبکستان رفته بیایید. حرکت میکنم که قاعده قانونهای جمهوری ازبکستان را ویران نمیکنم. و پرزیدنت هایمان رحمت میگویم. با اقدام آنها و خلق تاجیک و ازبک خیلی سبک آمد. سالها و دیدار خویش و اقربا نرسیده بودیم.
бозраси давлатии автомобилӣ яке аз хадамотҳои таркибии вазорати корҳои дохилӣ аст, ки хизмати берунаро ба оҳда дошта, кормандони он нисбат ба дигар хадамотҳои мақомот аз ҳама бештар бо шаҳрвандон рӯбарӯ мешаванд. бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ ба шаҳрвандони азми сафардошта аз ҷониби ин бахши мақомоти корҳои дохилӣ ҳадафрас аст. ҳамин гуна як хизматбарии масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ дар гузаргоҳи патари шаҳри Конибодоми ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо ноҳияи бешариқи вилояти Фарғонаи ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳамсарҳад аст, наворбардорӣ гардид. эҳсос мешавад, ки шаҳрвандони Тоҷикистону Ӯзбекистон аз барқароршавии муносибатҳо хушҳол ҳастанд. милитсия дар ҳамкорӣ бо ҷомеа метавонад дар иҷрои вазифаҳои худ муваффақ шавад. нафароне ки дар кушодани ҷиноятҳои содиршуда ба мақомот кӯмак мерасонанд, албатта аз ҷониби роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ хизмати онҳо қадршиносӣ мешавад. гузориши навбатӣ аз ҷараёни ҳамин гуна қадршиносӣ 3 нафар сокини ноҳияи Ашт, ки дар ошкориёбии ҷинояти махсан вазнин саҳм гузоштанд, омода шудааст. дар маҷлисгоҳи ҳукумати ноҳияи Ашт 3 нафар сокини ноҳия дар вазъияти тантанавӣ бо сипоснома ва тӯҳфа аз номи вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ қадршиносӣ карда шуданд. ҳавасмандгардидагон дар ошкор намудани ҷинояти махсан вазнини одамкушӣ, ки санаи 24 март дар ҷамоати деҳоти Понғози ноҳияи Ашт ба қайд гирифта шудааст, саҳм гузоштаанд. ёдрас мешавем, ки ронандаи таксии тамғаи Мерседес Бенз Содиқов Уктамҷон Маҳмудҷонович соли таваллудаш 1958 сокини шаҳри Хуҷанд дар мавзеи римсӯхтаи ҷамоати деҳоти Понғоз дар ҳолати захм доштан азолоти халандаю буранда аз тарафи сокинони маҳаллӣ мушоҳида гардида ба беморхонаи марказии ноҳияи Ашт дастрас карда мешавад, ки он ҷо вафот мекунад. шаҳрванд Шодиматов Шамсиддин Абдулҳамидович соли таваллудаш 1990 сокини ҷамоати деҳоти Понғози ҳамин ноҳия муайян ва дастгир шудааст, ки ин кирдори хунинро содир намудааст. ба кормандони мақомоти милитсияи ноҳия кушодани ин ҷинояти ноаён ва муайян кардани шахсияти гумонбаршуда бо мусоидати шаҳрвандон Одирматова Шоҳсанам, Машарипов Ҷамолиддин ва Турсунзода Бахтиёр даст дод. аз ин хотир бо мақсади қадршиносӣ намудани ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, ҳамкории судманд бо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, фармони вазири корҳои дохилӣ оиди ҳавасмандии шахсони саҳмдошта ба тасвиб расид. дар маҷлиси васеъи ҳукумати ноҳияи Ашт сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ фармони мазкурро ба саҳми ҳозирин расонид ва аз тарафи раиси ноҳия сипоснома ва тӯҳфаҳои вазири корҳои дохилӣ дар вазъияти тантанавӣ ба соҳибонашон расонида шуд. чунин ҳавасмандиҳо дар мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳукми анъана даромада, шаҳрвандоне ки қарзи шаҳрвандии худро адо намуда дар пешгирӣ ва ошкорнамоии ҷинояткорӣ саҳм мегузоранд, ҳамеша қадршиносӣ карда мешаванд. мақомоти корҳои дохилии вилоят бо мақсади пешгирӣ аз содиршавии ҷиноят миёни наврасону ҷавонон гузаронидани вохӯрӣ бо донишҷӯёнро ба нақша гирифтааст. ҳафтаи равон вохӯрии сардори раёсат бо донишҷӯёни донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷоратии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. чунин вохӯриҳо имкони хубест барои баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷавонон. баҳри тарбияи насли ҷавон дар рӯйҳаи ватандӯстӣ ва пешгирӣ аз ҷинояткорӣ миёни ин насли ояндасоз гузарондани чорабинҳои тарғиботии маърифатӣ ба мақсад мувофиқ аст. роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд дар ин самт доир намудани вохӯрӣ бо донишҷӯёнро ба нақша гирифтааст, то ин ки насли ҷавонро аз оқибати амалу рафтори ношоиста воқиф созанд. санаи 26 апрел дар кохи суғдиёни шаҳри Хуҷанд мулоқоти озоду ошкорои сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо бо донишҷӯёни донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон доир гашт. сардори раёсат зимни маъруза бо таассуф аз ҳолатҳои ба ҷодаи ҷиноят пой гузоштани баъзе аз наврасону ҷавонон сухан гуфта, аз оқибатҳои ногувории кирдорҳои ба ҷомеа хафнок ба камолоти шахс ба донишҷӯён маълумот дод. мавзӯи меҳварии мулоқотро пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу равияҳои хусусияти экстремистӣ террористӣ дошта, омилҳои манфии бегонапарастӣ, муноқишаҳои оилавӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, маданияти шаҳрдорӣ ва тарғибгари ватандӯстиро дар бар гирифт. ҳамчунин санаи 1 май вохӯрии сардори мақомоти милитсияи вилоят Қудратулло Назарзода бо донишҷӯёни донишгоҳи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд
баргузор гардид. дар баробари расонидани маълумот оиди вазъи ҷинояткорӣ доираи мавзӯъҳое сухан рафт ки метавонад барои тарбия, роҳнамоӣ ва тавсеяи қобилияти ҷавонон таъсир гузорад. омилҳои ҷинояткорӣ ва роҳҳои пешгирии мубориза ба паҳншавии ақидаҳои ифротӣ, ҷиноятҳои характери террористӣ дошта дар вохӯрӣ таъкид гардида, тафсилоти меъёрҳои ҳуқуқӣ вобаста ба ин гуна ҷиноятҳо фаҳмишу ҷаҳонбинии иштирокчиёнро бештар намуд. бо ташаббусҳои созанда саҳм гузоштан дар пешрафту ободии ватан ва пойдории амнияту субот дар ҷомеа зимни вохӯрӣ зикр гардид. аз донишҷӯён ҳамчун табақаи фаъол даъват карда шуд ки бо милитсия ҳамкорӣ намуда дар бартараф намудани падидаҳои халалдорсозандаи тартиботи ҷамъиятӣ ҳиссагузор бошанд. даҳшати садамаҳои маргбори нақлиётӣ дар гузориши навбатии барнома манзури шумо мешавад. борҳо таъкид кардаему боз мегӯем ки оддитарин қоидаи ҳаракати роҳро вайрон намудан оқибати ғайричашмдоштро метавонад дар пай дошта бошад. беҳуда нагуфтанд ки эҳтиёт ними ҳаёт аст. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкасбонамон аз шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ. дар шаҳри хуҷанд санаи 19 апрел пахши пиёдагард муҷиби марги 2 нафар гашт. ронандаи автомашини тамғаи Матиз Юсупов Акмал Отаевич соли таваллудаш 1996, истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, донишҷӯи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон, ҳангоми ҳаракат тавассути кӯчаи Гагарин ба самти маҳаллии 31-уми шаҳри Хуҷанд аз уҳдаи идораи автомашина набаромада 2 нафар пиёдагард, занҳои 54 ва 56 сола, сокинони ҷамоати унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ки аз роҳ мегузаштанд, пахш намудааст. дар натиҷаи садамаи мазкур аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштаи пиёдагардон дар беморхона ба ҳалокат мерасанд. сурати баланд боиси таъмин карда натавонистани бехатарӣ гардидааст. аз беэҳтиётии ронандаи ҷавон Акмал Юсупов 2 оила мотамзада гашт ва нисбаташ бо моддаи 212 қисми 3 кодекси ҷиноии парвандии ҷиноӣ оғоз гардида, номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. қонуни мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон чораи пешгирӣ ба ҳабс гирифтанро барои чунин ҷиноятҳое ки ҷазои онҳо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 3 сол муқаррар намудааст. ҷинояте ки Юсуфҷонов Акмалҷон Отаевич содир намудааст, ҷазои ҷиноятиро ба муҳлати аз 5 то 10 сол муқаррар менамояд. аз ин лиҳоз нисбати номбурда чораи пешгирӣ дар намуди ба ҳабс гирифтан татбиқ карда шудааст. садамаи дигар бо оқибати марг дар ҳудуди ноҳияи Деваштиҷ ба қайд гирифта шудааст. санаи 21 апрел тахминан соатҳои 9:40 дар километри 7-уми роҳи нақлиётгарди Истаравшан Деваштиҷ автомашини тамғаи Opel Vectra таҳти идораи Абдулло Маъмуров, сокини шаҳри Истаравшан, рӯбарӯ автомашини Opel Astra таҳти идораи Фаридун Ҳусейнзода, истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштиҷ бархӯрдааст. 2 нафар мусофири Opel Vectra, марди 53 сола ва зани 61 сола, сокинони ноҳияи Деваштиҷ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, 1 нафар мусофири ҳамин сабукрав ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ шудааст. аз рӯи маводҳои аввалияи тафтишотӣ баромадан ба самти муқобили ҳаракат сабаби садама гаштааст. бинандагони азиз, ин буд муҳтавои нашри навбатии барномаи Милитсия хабар медиҳад. онҳое ки таи чанд дақиқа дар рафти барнома моро ҳамроҳӣ карданд, огаҳӣ ёфтанд ки ҷинояткориву қонуншиканӣ роҳ сӯи номуродӣ аст, зеро эҳтироми қонун ояндаи дурахшони мост. касе меъёри муқаррар гардидаи қонунро риоя менамояд, пас қонун соябони тавоно ва пуштибони ӯст. дар интиҳо саодати рӯзгорро ба ҳар яки шумо таманно дорем. бо Милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ, хайр.